به عبدالروزی برام هیچ که Шамхабам خیلی гаподар. خدا مرا بکشای Именно Степа ҳамуҷада ответ да честер додагия. Хеле اوزی گپ درباره کرونا میبره شون تاب برو ترک فهمیدی برام گفت من رپ میخونم راستی گپ من خندم گرفت من اون رو вообще عموما رپ даже представлять نمیکنم هر دش گناهگارن гуноҳи баронда чия? باید این ویدیو را نمیکرد گپایی که در ویدیو گفت در کار نبود این گپا را گفتن درباره ساسیسکا Audio Jungle. Салому алейкум тамошобинони гиромӣ. Мо дар Москваем ва ин якум барномаи мае ки суҳбат мекунем ва меҳмони имрӯзаи мо иштирокчии гурӯҳи Дежавю солҳои 2007 то 2012 будем. 2011. Баъд яке аз основоположникои XZ Clan ки агар хеле бигем основателиш нестае, но устоди основателои XZ Clan ки Хичон Бачаков тагиян ки ҳо мора Честер дастгирӣ кардагия ва вақтиш дад реально крутой буд химат дором. Як ивози надидум барои чи хаб кардагия официально репа бас накардагия барои ки بس کردیم мусафеду намидӣ? Мусафеду намидӣ? کدوم مسافری من بهش خبر ندارم БВЛ ببین نه یکی هم خیلی گپ بر اومده که бо просто маҳкам шид. با محکمش کردیم ва имрӯз ман просто мехоҳам тра савол бутам ки беруна реп зура ё ки дуруни реп да? راستی گپ تا 2014 را زور بود Дуруни реп. خودت میدونی که رپ دیگه بود تماما رپ دیگه بود мо омадем арҷазир ки так само собой не ки баъд уже вақте ки ютуб пайдо шид монетизация пайдо реп шид дигашт. сума фаҳмидан чия тамоман реп дига шид ӯ вақт консертҳо реально хеле бамазза мегузаштанд. او وقت ما даже فکری سوم نداشتیم ما خودمون سومی خودمون میدادیم خود دریاتا اوقات نمیخوردیم گفتی گپا استودیا چی میکردیم میخستیم میرفتیم برای مخلص میکردیم حقیقتا برای مخلص میکردیم ҳами шавқи репа дар дили барон ҷазиру ин даст бисёртар хиди дуровардагӣ и случай нашид ё ки ту реально мехости ки амво ба ҳами тапа бирава? рости гап якм пеши ма хай ман вақт уже репер будам знаменитӣ буд дежаву о хай вақт вози поколения ҳозира мумкин надонанд бисёриш надонистани ваё ин маъноро надорад ки дар таърихи реп дежавю ягон саҳм надорад. мо ҳақиқатан стил доштем ти худат медонӣ мо фарқият мекардем дар студия мерафтем моро ба дига чашм нигоҳ мекардам ки мо дига химед омадем дига треко мекардем ва садом пеши ман омад ҷазир ин даст омадан ман ора ё фаҳмондан основаи репа фаҳмонд. основаи репа чӣ хел бояд чӣ хеле боша текстнависӣ кира гӯш кардан дар кора чӣ хел правилне текстҳоро нависдан дар кора стил ҳамаша берӯз вақте гуфт ки баром гуфт ман реп мехонам рости гап ман хандам гирифта барое ки ҳай сағираи шух буд дар ҳамсинфи хоҳари ман будам конкретно шух буд бачаи беҳад шух буд вақте гуфт ман реп мехонам ман хандидам гуфтам девонаи чи ту нахон гуфтам ман онро вообще умуман репер даже представлять намекардам вақте ки рафтан якде трек запис кардан минуси ай ҳама главниш чи буд берӯза ки бе минус менавистад да просто текст менависти баъд рози калта фарқ баъд минус хича рост мекардад баъд вақте ки ман дидам ки потенсиал дорад уже баъд сар кардам фаҳмондана кира бояд гӯш куна айгиҷо чӣ хеле стила биёра значит сабаби ваёра нигер кардан ти агар проект озед ботлоқи нами темо не ёра уже худшон чӣ кардан ма старони ки и чиз ира садом ҷазир бисёртар чӣ карда барои ҳамин ки ҷазир буд ҷазир ҳами чимадан клан ҳам ёда фанат буд ман хеле чиза воспринимат намекардам да и репи яррӯза буд да я трек я бор мехонанд я ҳафта крутица мешавад тамом ҳаётшон мебурад ман мегуфтам я треки кунем ки мухлис баъди 3 сол пасам трек тонамонам бигӯяд ки ҳами гапа ӯ 3 сол пеш гуфта будам 4 сол пеш гуфта будам и кор ҳами ҳозир шидеста
анехели раҳдама мемондум шум фаҳмидӣ вақте ки уже ботлоқ инехели чӣ шид ма мегуфтам ки бачако и долга намекашад долга накашид и долга накашид ами гапи ман баромада чунам ба фаҳмидам алиш кардани полностью формат ай в общем ай полностью речитатив ба сароидан гузаштан чӣ хеле ту ба гуфти ту это хорошо или плохо для рэпа в меру нормально в меру агар боша ҳо нормально не ки вақте ки ту ози уже инами ак ман рӯи рост мегум да уже бачаҳои хизе авлода пешинаша уже упрекат кардестам то что ки шумо пеш як гап мегуфтем ҳозир уже дигар гапа кардестем фаҳмидӣ агар ҳамира в меру мекардам ягон кас претензия надошт не ки вақте ки ту на протяжении 7-8 сол мегӯӣ ки майнига рэп анаихе тру бояд боша инахели боша и вақте ки ту мефаҳмӣ ки монетизатсия ҳастай сум кор карда мешавад ту просто 180 градус тол мехӯрӣ мегӯӣ ман ҳами тенденсия дорам не ман ира ягон гап намегӯм по течению майли ҳо бирем не ки корниётона ҳеҷ вақт решотона аётона бирорем чихе омада будем чихе омадем чихе шуморо мухлис файрод кард чихе принимат кард мухлис ҳамон одамие ки як рӯз не дар ёдат мерасонад вақте ки ту як одама ҳар гап мегуфтӣ и секрет нестай айтим буду вечно мегуфтем ҷанг амо чаг инехали чизо буд фаҳмидӣ нехели гапҳо буд мегуфтанд мо ихели мо итари маутари вақте ба мурури замон вақт мегзарад ки амо ралик дар пеш шиштагия ё нави ки шиштагия ма бачаҳоро сахт ҳурмат мекунам ма ягон бор қадима безеб салом карда нестам ма амо 61 медромадам парвиза худат медонӣ амо дисконада ҳар рӯз мо ҳар рӯз амуҷа будем навик мегзашт қати ҷанг шида қати разбор шида будем бо амо ҷош даҳаш ай пишти ки буд ман нейтрал фарид амо короче ҳамон буд меомадам дидиста салом мекарданд манам салом мекардам ягон бадӣ намекард ягон гап нагуфта буданд ман не ки вақте ки шумо мегин и баъди 5-6 сол пас местем бо фит мекунем мухлис дар ёдаш ҳастай и чиз и бача мегӯяд мо чӣ хати да боварӣ кунем ки вақте ки ту ҳамин одама ҳар гап мегуфтӣ имрӯз мести фит мекунӣ қатиш мобайда мебахшӣ барои гапа мо фаҳмидӣ ту да чиво бачаҳакоро тарафдоршон будӣ ки вақти батли райдер степа вақте ки степа братан мегӯ братан ленина ма мега ози як кори мекунем ки прешкат мерина бачаҳако агар надонен именно степа ҳамуҷада ответ да честер додагия барои ки чест Степа кимчи дамуҷа гапу чап мешавад Степа меяд честра мега братан мега ки мегарда братан ленина мега короче ман тра братанат нестам да ту худат медонӣ ки ман чӣ хеле одамон додӣ худо одаме ки ай ман майдай ман ҳеҷ вақт позволят намекардам ки қати ман ранги ҳамсол рафтор кунаму инам хеле гапҳои братана чӣ кунам ҳами веси хезе авлод қати ман фақат даже беҳрӯз қати ман ака гап мезанам ин маънои ӯро надорад ки ман худма ягон гарени бад мегирам и ҳурмата ту худат медонӣ ки одамои калон меомаданд ман қатишон ака гап мезадам ягон бор ягон каса ягон чи ман талаб мекардам ки ҳамихе ҳурмат боша не ки ӯ бача ак ман ози ягон претензияш надорам ӯ вақти пикш буд просто ози даркора и гапа ман гуфтам вақти омад братан гуфт ман барое ки пешай батл мара дар ҷой буд дар канун батл вохӯрдем ман наоборот бо пеш омадам даст шаҷо кардам гуфтам ки братишка ту таланти да батл ту барон омада буд батли ман батли фейк будам хелида ҳамуҷа омад чизе ман дастша худам дастма дуруст кардам гуфтам братишка ҷон ман хеле одамам ки ман да фарқш нест душманаи хеле ҳами талантай ман фақат дастма дуруст мекунам ман дастма дуруст кардам гуфтам братишка ту таланти ҳақиқатан ки мара чӣ братан чизе гуфта ки ман ҳамуҷа хеле гапҳои безебиш гуфтам ки бо такрор кардам ин чиза аку уҷа камера буд ман хаб кардам ҳами кай гуфтам ки братанат ленине баъд камера мурд ту худат медонӣ уҷа чӣ гап буд уҷа қадитам ҷанг шидем қариб ирам ман мезадам хеле разбори сахт мерафт уҷа хай соли 2016
соли пайдоиши батл буд уҷада реально ҳама хунш дар ҷӯш буд хеле набуд ки сум бути сум ягон рол боз намекард сум насамде баъд ячи мара нафорид ами ман тозира намедонам номаш Искандара ё Идибек барои ки вақте ма бидам шӯҳрат ира ки шӯҳрат охи чегасо шӯҳрат чи подтвердид мекунад дар вмои дар чи будем гулистон дар ҳардумон ништагидем ки Идибек медирояд Идибек мада претензия предъявлять мекунад ки бо ҳамуҷа братан мега уже ман сари ман медӯша мара мекапам мекашам мебурам мегум братишка хаб ки ягон кори безеб мешавад баъд вақте ки мара сар мекунад гапзанира одамои шумои хеле ато медонисте ки ман чи хеле предани будам дар хезаи аввал барои мегум ки ай пишти ҳамун преданес буд ки анамҷа баъд ман одамои худаш ки мара омада мара занг зада будам ман номи ӯ одама намегирам ӯ худаш прекрасно медонад ки мара занг зад гуфт ки акай шӯҳрат чӣ хеле кунем ки ҳамин одама ҷошда бишнонем одамои худаш медонам ман гуфтагим шад мара занг зад гуфт ки ами хеле чӣ хеле кунем минусте ягон идеяте исуса ба вақте ки ман аму Идибека худша гуфтам инами одам ту ози мада претензия рои дори одамои мада тавал круги хута бин кияй барда вақте ки занг зад гуфт ҳами гап роста ӯ одам мара занг зад гуфт ака чӣ ба ти гапора гуфтӣ ин момента уже ӯ фит кардаги будам фаҳмидӣ барои ҳамин ман дуруягиро ҳеҷ вақт признават намекардам ман рӯи рост мегуфтам ҳамара ту ира прекрасно худат медонӣ доди худат ягон бор ман хеле батл қатъи барон карда будӣ сабаби батл кардану буд ки фақат мара прикол мекардем ки чӣ кор доран ё фарз медиромадан мара прикол мекардем ки батлера чӣ кор доран ё ҳамира раси нафсикда ман ба худо то ҳозира мада савол метан ами батл чӣ хеле шидаги короче мара медиромадан ҳар рӯз прикол мекардам ман гуфтам ки ӯ қадар зурен биё нишон битем батл хеле наме 100% даёдум неста не ки инами хеле буд видео батл буд ами хеле охи ҳамура прикол абр Эйнштейн буд не хеле чизо буд ба вақте ки мо шиштагӣ будем ман ира прикол мекардам қатъи берӯз прикол мекардам ту чӣ кор кардестай и чӣ намодаҳанаш хеле дори хеле ба и гаш гуфт зур бошем бикунем ба мо қатъи берӯз хандидем гуфтем биё мекунем короче дуруғакӣ мекунем боз гуфтаам дуруғакӣ мо ягон неки анау байнда хела одамои дуруяра мо бировардем ай байнд бо чанд даму батл гуфтем бо даму батл гуфтем чанд каса короче ами қайки и батл дуруғ буд вай шоу буд 100% дуруғ буд ҳами сабаб буд ами батли мо ки бо хез бад бале натури я намуди хез баъди ҳаму уже батл авҷгирӣ ва стёпа ана ростша мегӯ ман ҳаму батлда умуман тайёрӣ дидагӣ нестам дуюм раунди ман буд сеюм раунди ман буд даёдум нестае ки текстои ман ай трекои ман буд куплетҳо ман ҳамихи просто ҷамъ кардам хондум ӯ текстое ки якум сеюм раунд буд чизе буд берӯз худаш навистагия ира ман худам мегум ира ман гуфтагиам барое ки як рӯз пеш як батл мо ҳамихи шиштагием дар хонаи садом будем ман гуфтам берӯз пага батлати хабар дорӣ гуфт ман гуфтам ман на текст дорам на ҳечи гуфт ака ман менависам ман варақа ҳамихи шав дидам як бор ҳамихи прогон кардам гуфтам чӣ гапи нест сар хезам бо якум раунда хидма гум кардам ку амҷад ама шавидум бирома дар чиво дуруғ буд ки мо даже тайёриам дидагӣ набудем баъд иҷада бо як гапи дигар шида буд ки шӯҳрат чӣ кардагӣ буд основной позитсияш дав буд ки чтобы типа батла ай тарафи чӣ нишон бута стили ки Рик Роуз хеле калимаҳои англисӣ ва ҳозир ҳамин стила барон идома доди сенам треки наваш ки бояд бироя дар он ҷо мега барон шейхи араб барон кимчи ранги Рик Роуз барон ҳамин стили т буд ман даёд дорам сабаб дар чие ки барон ҳамира давом мета ва ӯ скриват намекуна ки ҳам хеле гапҳоро ту мегуфтӣ барое ки ӯ вақт солои 2000 худо дурӯғгум накунад ҳамин стила ман ай 2009 практиковать кардам и до совершенства гуфти гапо бировардамш 2010-11 вақте ки ман панчои хеле зарубежнира мепартофтам да мисол follow me инаи хеле чизора бисёро савол медонам чӣ маъне дора и чӣ хеле ба ҳамин хотир
მან მუხლისა იახელი და ჩი მეყაფიდომ კი ამო კუპლეტი მარა ბო ალს ჰარმონაულ ბო ბქოვა ჩიგაფა ბა ჩიმანედურა то кадимара тюнингкадан то кадимара расидан то тюнинг бк лифта бамаленки то на самом деле то пастеули олед расидан да лифта шиканам да карьера BIG чи трасидаги ки ваям қайқам текст нависи вот чиош ба тмонанда BIG хела пешима меомад хела пешима меомад BIG ра ман хела чиза фаҳмондагим сагирай чи буда ростига мана мегуфт текст бинавис ман наминавистам ҳами стили нави крутой ка агай дрил ҳамида ки саҳми калон дора худуш конечно хучам саҳми калон дорам барои ки ба фикр пешай хондан тра рӯй мекард зацини мегуфт конечно то ҳозирам барои ки савед мепирса ман хеле одамора чи ҳисоб намекунам ки ягон ҷои пастия ё ягон чизи чия ки мо ҳамин вақти хезеам медромадем основной ман медромадам уже трекшон тайёрай мегуфтам агар шурат гӯш кар вақти ман гӯш мекардам мегуфтем анаҷа нотуғрияй анаҷа нехеле хчон шоидам ман метонистам бизанам клавиатурара тит кунам ки бигум шумо чӣ ко кардистем и чиз неправильне шумо чихе менависем текста вақти мегӯем ки дасти ма да корчай автоматай не ки ту на самом деле и кора ҳаёту да кардагӣ нести и ту мухлис да ҳамира да насид кардани ки ту гарени гангстери фаҳмиди як чизра бинавис ки ту ҳамун чиза дидагӣ ҳақиқата мухлиса ба ҳақиқат ҷалб кард анами идеология ҳамихе мон хезе авлода ҳамихе раб а BIG меомад BIG мефоридиш ҳами стил американски мефорид худорамати даберман ҳамихе ранги маба мо ҳами дикаса ҳами стила ӯ афсус ки ӯ руси то ҳами кора мекарда ман ҳами чиза тоҷикӣ кардаги будам ки ҳами стил ҳози инама ҳози инами реперои ҳозирара гӯш мекунам отсылкаи ҳами стили хидма мебинам дар ҳамуҷа барое ки уже фаҳмидаистанд ки ин ҳақиқатан мошни чиза вақте ки ту аввал рифмора да ёдат биёр чӣ хеле рифмо буд кадестай рафтестай шикастестай о инами квадратни рост буд мо қати кома ҳеҷ вақт ҳаракат мекардем ки ҳамин рифмора истифода набарем умуман мо як планкае додем ки может быть поколенияи ҳозира намедонам ман ира 100% медонам ки ман як хел трекома мемонам як хел одамода местан мегӯям ки бала ин рифмо ӯ вақтода истифода мебарем истифода мебурдем ҳозир анами рифморо истифода бурдестам согласис красиво рафтеста да ҳозир нашод рифма реперо проблема надорад плюсош ҳамия ки дигар рифма даибатса кана наметонӣ ки эй чоркинҷаи дастгоё ки рифмаша маҳкам накард чорки рафтесам ҳамашон ман ҳар як тажда ҳозир ман 100% уверенам бисёри ҳами карлеон райдер симпо ё одамоянд ки шнапс ё одамоянд ки метонанд без зазор беичи бихезан бигӯянд ки акай шӯҳрат на самом деле мо да ҳамин чиза ёд додагия ҳамин чиза мора фаҳмондагия ҳаст мисол тренере ҳастае ки футбола бозӣ кардан наметонад Мауриньо но тренера мефаҳмӣ портора чемпиони лига мекунад ман ҳеҷ вақт ҳаракат надоштам ки ман клипда съёмка кунам ягон ҷо ту худат медонӣ ки вақти мо қати кома будем мода меомаданд мегуфтам биё клип кунем ман ҳеҷ вақт и орзура надоштам ӯ вақта абада звездаи конкретни тоҷикистон буд қати ҳамиё буд моменте буд ки абада меомад ё ма ё комара мегуфт ки ягон трек дорем бихонем барое ки медонист ки мо идея дорем инаи одам шоида мо ҳама вақт идея доштем рифмомон да каломон буд кома вообще талант буд кома бе ман студия кабинка намедромад стиле ки ӯ дошт бо ман ростиш мекардам мегуфтам анаҷара нехелӣ кардан дар кор ман намегӯям ки ман ягон репери гаррени гизалаи бадам ман ҳам чизе медонистам не ки фаҳмонданда стила фаҳмондан рифмара чихе бидағалтидан дар кора чихе чувствовать кардан дар кора бита туда як примери симпора кам одам гӯш мекунад не ки ту просто як бор гӯшиш ки чӣ гапо мезанад инами протежеи ман ҳамун одама мефаҳмӣ ина карлеона мози ҳамун гапора кардеста ҳамун рифмоа ҳамун падачоа ҳамун стилоа хай ози сум кор кардеста вақте ки концерти дежавю мешид
карони трекшон чи буд шиниди мора дод ба задежа ой соли 2009 буд 2009. онҷа панчои сахт буд масалан вақте мо даёд ма треки душанбе хати тиран буд гӯш кардагӣ буд ина буд мара медони ҳамада гапи чи ту махул буда онҷа чи мегуфти гу дежаву париж амира ки истифода бурда ами гапора ахир Намедонам, берӯз мо- истифода Ао. бурда уже француз нами чизора душанбе ма да ҳами париж аксентора ҳами панчора ма придумад кардагӣ будам соли се хати 2008 адидас гугл кимчи надидааст о анами чизора ма бировардагӣ будам ами падачора уже вақти пеши ма меомадан райдер меомад пеши ма карлеон иш мегуфт ма ами рифмара истифода Карлеон, мегуфтам ошава касе ме гугл короче о анани чизора бачаҳо истифода мебурдам ман ягон претензия надоштам мефоҳидакам ки аммо пеш бираванда ман ҳама вақт ҳаракат мекардам ки ҳеҷ вақт ман маҳкам намекардам намегуфтам ки не ман иш кара ёд наметавам ягон кас чӣ намекардам хайна ака фаҳмидем ки барон шоуменае хати ту шоу када буд 100%. вероятность аст ки инаи гапшап хати аброзӣ хамошовае барои мо ин қадар одам кун наброянд бароям пешакӣ як одаме ки қати барон соли 2005-6 рафтуомад дорӣ метавона ки ҳамин шоу бошад ки то бо ягон кунора бифаҳма барон ман фикр мекунам не уже шоу нест уҷа вроди да камера серьёзни буден таю дорен Уҷа- ити ҳарчи мефтем не уҷа дига момента уҷа батла иҷа сума мефаҳмӣ сум шоу наметавона бошад иҷа гап ки да сум уже рафт гап ки да плейстейшн гап да ичи рафта и уже шоу шида наметавонад фаҳмидӣ иҷа ҳар диш гунаҳгорам гуноҳи баронда чие нои барон да чие ки бояд и видеора намекарда якму бояд и видеора намекард бояд во мехӯрдан вохӯрдиан охи не воам хурда бошанд камтарак вақт бояд оз да эмоция бировард и гапора ман рушдам метавонам гуфта и гапора афсус ки ози қариб 1 миллион подписчик дораву чи дора мо просто кафода истодагем ошшава ма ҳеҷ вақт орзуи ягон чирам надоштам аз шукри худо зан фарзанд хона кор фикри ма авторитети ма инамияй тамом ма и дига чиш манда дар кор неста ман рушдам метавонам бигӯм ки гапое ки дар видео гуфт дар кор набуди гапора гуфтам дар бораи сосиска видеоира ки сосискаи канадский немихел чиз и гапа мумкин чон сосискаи канадский гуфтку давидош гуфтагия ки сосискаи канадскиро абдурозиқ намедонист чия и гап и слишками бадай мумкин нест ба видеоира ки мон ки чихе сумуш метавам барои шерхонӣ и чиз неправильный бадай и беҳад неправильный ин нажалис давид кадан ҳисоб мешавад нажалис не и қаҳрай и дигим самое главное чия ки ай фоидаву сумпум монагиам уже ҳама тарафа фаҳмидест ман шӯрат хати нашуд ҳамин тема гап задам шӯрат гуфт ки то намедонӣ чӣ гапай аки мо намедонем мо баён нисбати мо чӣ кор кадан барои мо зи чӣ нагуфтестам иҷа доди худо иҷа як гапае ки и тарафам прафай абдурозика гӯш кунӣ меса мега ки ман ба номи худо я видео ё ду видео дидагиам зиё ман инстаграм надорам ҳозира момента намешава ягон видеоро бинӣ ана ман чира ман ду видеое ки ман дароӣ кардам ман дидам абдурозик айси мега ки шумо соҳиби ҳамаи чӣ шидем ресторан не ки ман соҳиби ҳичи нашидам ман нашидам ҳичи мега аиҷа 100% прафа барое ки ҷои сумкор кунӣ центри сумкор кунӣ абдурозикай бе абдурозик барон ҳич кай шӯҳрат ҳич кай на ман на ту ягон кас мо ҳич ка нестем ӯ сумкор куние ози окружение конор макгрегор да уҷа сумкор куна не ӯ ай лицо мефаҳмӣ ӯ ай бренд бале алан инҷа ин мардакам и гудак неста 18 сола ира гудак гуфтан мумкин нест рост мега шумо мега ман соҳиби ҳичи нашидам шумо ама дар хона доред иам фикри оташа мекунад правильный ситуация ба фикри ман ҳамин чие ки ҳам и тараф сумкор кард тарафи берӯзшон сумкор кардан
иам сум кор кардагиам гуфтан дар кор нест ки Абдурозиқ сум кор кардагӣ нест иам сум кор карда но ҳама меган миллион кор кард Абдурозиқ 18 розӣ шудан дар кор аки иша ман намедонам иша ман бовариам намекунам просто ки бояд як хеле дигахе рафтор мекардам бояд берӯз видео мекард ки бачаҳо тамом отношения нест дига ҳамин бачаро ягон гап нагин барое ки айпишти и бача там овру пайдо кардагӣ дар тамоми ҷаҳонро шинохтан ҷаҳон не только СНГ даже Шакил О'Нил вақти дар сторисаш бировард монда ма зинеки ма гирифта ки Шакил О'Нил гирифт монда киш уже ки Шакил О'Нил вообще задагия дурунда як гордост пайдо шид анамиҷа як хатогӣ берӯз ҳамия ки бояд просто видео мекард бачако Абдурозиқ ягон гап бояд рафта омада қад намекард барое ки ӯ звездаи ҷаҳонӣ чӣ хеле кини накини е бача ту хиёлат ки ҳар як гиргай намефурашон Абдурозиқ пешчон биканан бо тай Абдурозиқ қати каме чӣ кардиян интервю кардиян баъди ҳамон видео баром мега ҳамаи блогерҳо телефон кардиян ё Абдурозиқ ама мегирам хеле мекунам барои ки ман тро боз такрор карда истам и агрегати сумкоркуние мефаҳмӣ дарахти сума меган чиз отрицат кардан дар кор нест ҳозир ту бигӣ як ходокхона ҳуй кун Абдурозиқ биёр ду саска там мехӯра ба номи худ пагаж дам саска канадскира рост нашуд сум гап задем айреб ягон сум фоида дагӣ ман ҳеҷ вақт сум кор кардагиам набудам айреб ами олдскул ба ягон так сум кор кардагӣ барои ки фикри мо сумам набуд ба худ ба номи худ фикри мо сумам набуд ҳеҷ вақт мо сум медодем ки трекои моро запис кунам бобош запис мекард давиду даста Вьюга Альянс буд баъд вақте ки мо студияи худмо новӣ кардем гуфтем во бесумам трек запис карда мешида мо ягон бор дар фикри сум набудем даже ҳамун берӯз райдер инами ҳамамон мо дар фикри сум набудем ай вақте ки ту пайдо шидӣ ба монетизатсия ютубу путу ҳама ҳамин чиза фаҳмид ман ҳамун ҷа гуфтам ин соли 2016-15 буд ман вақте 16 буд ман омадам гуфтам ки всё тамом и долго намекашад вақте ки бачаҳо мазаи сума бифаҳманд ранги саг мазаи хуна мефаҳманд бачаҳои хезаи авлод ман як гап мегӯям ки бисёриҳо может рӯи рост берӯза ҳар гап намеган айкафам меган берӯза иҷа мумкин нест и гапа гуфтам барое ки ман рӯ шондам мегӯм бачаҳоро ман худ шондам мегуфтам ки вақте ки шумо батлда иштирокчӣ шидаин вақте ки ту вода 7,000 5,000 10,000 гонорар медодӣ сума дидан на Беҳрӯз на ман на Ҷазир ягонтаи мо дар кор набудем иш кардан номи моро ягонташон намегирифт фаҳмон сума медидан предани шнапс буд Карлеон буд ман инами чиза любой хел доказат мекунам инами доказ дар чиво предани будам ҳоз хати бачаҳо хизер кадмаш хати связай барои ки ту Инстаграм надорӣ максимум тура WhatsApp дофта мешава шнапс Карлеон хати олям баъди ҳамин қадар хестанаш олям Карлеон хати шнапс одамиян ки ягон бор рӯи мара каҷ нигоҳ кардаги нестам даже ҳамон вақте ки батл буд ку ман барондам чи дар чиво мо серьёзна роля бозӣ кардем ки индасам байнда чӣ биромад мара занг зад бале ту чӣ хеле рафтор кардӣ са гуфтам индас зиныкта бугӣ куш наша гуфтам батл мебурад ту мефаҳмӣ чӣ гап шидагия яки пишти берӯза гирифтан нимаш пишти мана гирифт единственни одамое буд ки 3-4 кас будан омадан Карлеон буд шнапс буд симпо буд омад гуфт ака шумо ҳардуд акаи мо куш намешем гуфт инами одамо будан дигараш ними тарафа гирифтагия дигараш ними тарафи мара гирифтаги буд фаҳмидӣ ман онҷо берӯза мегуфтам ки берӯз окруженията нигоҳ кун ки чия алан вақте ки сума фаҳмидан вақте ки ту сумшон медодӣ батл мебиромадан ман нигоҳ мекардам ки 10,000 кама мадай не касум ти 10,000 да як сол кор карда наметонистӣ
тамка карьера задаибдит и касума кор када ана у моментода мо ҳич када дар кор набудем основной берӯз дар кор шумо буд ба вақте ки берӯз абдурози қайёв авлод медияши ба вақте ки хестан гуфтан бача чӣ ба мора реклама намекунад а вақте ки шумо сум кор кардана ёд гирифтем чӣ ба шумо гуфтем ки гап дар дилитса нест братан гап дар о буд ки занг задан ака мо ҳастем чо кардем дар ҷои созидем мо муттаҳами сум набудем мо ҳеҷ вақт ту медонӣ ки мо чӣ хеле мегаштем брат ту медонисти ки қатъи берӯз мо чӣ хеле сум сарф мекардем қатъи ту ма ту берӯз мо секаса будем худ ма дар объективои камера наметофтам ма вечна дар тини будам не ки ту медонӣ чӣ хеле мо рафтор мекардем брат берӯз мора кидат кардагия берӯзам мисол қар дошта не ки баъди ҳамо қадар чия гуфтшон ки биёрем трекотуна клипотуна биёрем ма дар авлод медиа мепартам берӯз қадри ма гап мезад мегуфт ака ма инам хеле предложениёшон кардагим не ки ҳар якташ канали хича дора фаҳмидисе сум ҳар кас маззаи сума фаҳмидагӣ буд не ки ҷош да истодагӣ и карлиона шнапса симпл одаме ки айаввал худаш сум кор мекард вообще рэпам сум кор кардан рэп да сум кор карданиам набуд ӯ чиста мейнстрим мекард тамом бале тамом дига ичи иҷа гуфтан ки берӯз ихелияй берӯз ухелияй ай тараф распади хезера ма гуфтестам да ҳозир ҳама мегӯянд ки берӯз гунаҳгора берӯз сум кор кард соус кор кард ош шавад касето нист ош шавад чӣ хеле тон не ки вақте ки шумо истодем кисам гуфтем киса гуфтем бачаам хез гуфт киса значит кисаи ман пур мешавад алан ҳозир гуфтан дар кор нестае ки бла берӯз ихелӣ берӯз ухелӣ итари утаре хезе барои анами қадар распад шид ухелӣ хезе дига ёфта намешавад вақте ки ютуб пайдо шид сума фаҳмидан дига ухелӣ хезе пайдо намешавад ҳеҷ вақт мазара мо мерафтем студия тихуда дарётем то абеда меистодем мерафтем яхходогӣ мегирифтем мехӯрдем бо медр омадем студия бо шедевр тайёр мекардем трек мебировардем инами қадар будаймо ки мухлис бифаҳма ки стил чияй реп чияй дигаву дигаш бале инами қадар гап сум пайдо шид хезе мурд тамом бачакоинар хела чиза фаҳмидем ки гузаштада чӣ хеле буд реп ва чесра вақте ма гуфтам бия бармакин гуфтам мара чӣ савол метӣ фаҳмиди чӣ савол метӣ ма тора дидани омадам ма дар кор буд ки чтобы ҳамун чизе буд ҳамун маззаи репи пешинара просто ти қайқа нишон ти хеле намешавад ки дар забоношон партоем чувствуя чӣ кунад максимум метавонем дар бораш нақл кунем не реп дига буд охи на самом деле дига буд реп ҳозир нигоҳ ки трекҳое ки ма ҳамун вақт реп гӯш мекардам кост намекунам барои ки медонӣ барои чи барои ки трекҳои ҳозира баромадаистан дурӯза трекай барои определёни моментҳои барои именно определёни ситуация мебирорам хеле ҳозир гап дар бораи коронавирус мебирад шон таб бировар трека фаҳмидӣ худо ҳамамона нигаҳбон боша ман қатитоном ман хелеям коронавирус мемирам агар бошам тамом нест фаҳмидӣ трека пагажда гӯш намекунам коронавирус неинтересно барои ки уже всё як трекҳое мебирорам ки як ҳафта максимуман исходя от ситуации трек мебирорам мефаҳмӣ трека намебирорам ки трека мисол ҳаст трекҳое ки ман соли 93 биромадагия ман то ҳозира гӯшшон мекунам ҳар як бори гӯш кардагим да мегӯм чихе соли 93 ҳами трека кардагиам как мара фаҳмонем ки то ҳозира актуальне бача я примери оддие ки ман ҳар аз трекҳое ки мисол ту гӯш кардагӣ нести мисол ман медром дурунямо трекода я оддӣ мисол треки доктор дре стил дре 2001 сол биромадаги ҳозир монаш сари любой кас меҷунбам актуальне анамхе мерава фаҳмидӣ то охири замона мо трек анамхе места нидаибатса мегӯям нипадибатса ба ӯ качествои ҳама пешна ки ҳолиам меҷунбона кала ҳолиам меҷунбона а ҳозира трек як бор гӯшиш мекунӣ пагада мекушиш мегӯй лани актуальне трекҳои
бехафаги айда трекои Карлеона ма михешинестеози. Момент, ма чам короткосрочный. О, просто определенный момент. Трекои весь репитоджи данный момент хамухиле. Я хафта максимум. Am треки Исмаил Сафармамад хел меким дора как жизники чикна. Халки мо ҳолиам ҳами чиза қабул накардеста ки эбача шумо я бор просто бевела бинен фарзама я бор аҳамият битен чӣ кор мекунад ҳаму группировкара я бор аҳамият битен ҳаму фарзанд баунаму ғафуров ҳами ду касшон стилай мефаҳми анаво стил кардестанд наме бисёре гӯш кардагишон нестанд намедонанд чи ҳамун лонгмиксе ки якум бировардан ку усмонай амуҷа ҳамашон бача я бор минуса гӯш кунед минуса хичон сохтагиам стилора бине ягон кас дамона неста ҳамин хезаи авлод ҳамин хеле буд ки ман ҳамин хеле кардагӣ будам ки ягонташ да ягонташ монанд нашавад ҳаряташ стили хича бояд дошта бошад ягонташ одинакова разнообразный будан реально вақте ки 4-5 кас мехондем да як трек хид мекарди переход чи мефаҳмӣ ки переход рафтеста и ман хафа кардани нестам айтими пешинаву чира ман 3-4 трекшона гӯш кардагӣ будам ман различат намекардам по голосу различат мекардам ки о и дигар кас хондеста не ки ҳамун переход набуд фаҳмидӣ ҳамун чувстваи минус набуд дар ҷо бояд чӣ хеле переход кунад ана ҳози халқи мо нафаҳмидеста бевела нафаҳмидеста ман вақти урусо дар ҳамин ҷа ман ҳамун трекорам хе мондам аям бевела гуфтанд ки не гуфт девонаи чи и тоҷикон нестанд бовар накардам гуфтанд хеле качество неста дар шумо леки вақте ки ман переводшон кардам гуфтанд не может быть урусора качат мекунанд дигарора тоҷикои мора качат намекунанд ман хоки под мешам боғбони дузах мешам боғбони галод мешам ина хеле треко барое ки мо ҳами даже структураи филмои мора бин чӣ кинои мо мебироянд азоб дард бояд ам як кас ҳамин шахири як гап нашудам кино уфтага дар любой видео мегум хешта мегум мега кинои тоҷики да главный герой ё слишком хуба ё слишком базладе мега да уҷа средний одам намеёви ана мо одат кардаги менталитети мо одат кардаги инами чизода ки мо бояд через азобу чӣ бояд бигзарем фаҳмидеста типа киномун азоб баямаву любой кинои тоҷикира мо агон кинои хушбахтӣ бошад ҳамин тоҷик филм ну давраи СССР даво давраи вақти тоҷик филми СССР буд ана уҷа стил буд иҷа бояд ҳами гудаки бечораро бояд очаш партова баравад дар баам репери мо мебинам бемая трек кунам дар бораи ҳамин мега баам мардими мо қабул мекунам ҳамин чиза мефаҳмӣ маъни меганира немегам фаҳмидӣ иҷа маъне дора леки вақти андеграунда мегӯй дар андеграунд лирика ҳастай ку мегӯянд ту девонаи чӣ лирика ҳастай дар андеграунд лирикара стил кардагиам ку ман хандам мегирам лирика стил нестай лирика эҳсосотай ту дар андеграундам метавонӣ лириката партои вақте ки ту мегӯӣ ки ҳамун бача через ҳамин чизо гузаштагӣ омадагиай ана уҷа лирика дорӣ ту эҳсосота мепартои ана маъне урд ман намедонам ӯ кадом репер буд ту барномаша гирифтӣ мара роӣ кардам ман ба худо зинокам гирифт гуфтам ина уровени репи тоҷик ман ба худо намедонам номаш чияй ӯ бачара братишкаи майдаи медонам ки гуфт ки лирикара гуфт медонем чияй гуфт лирика таблеткае гуфт наркотический гуфт ки гуфтаги рейкл ман намедонам братишкара ӯ ё прикол кард ӯ ё чӣ кард ва гуфт лирика гуфт таблеткае ман гуфтам ина уровени репи тоҷик хайрат шӯхӣ кардагия ина ман хато кардам ман уҷа андер лирикара гуфтам ки ку различияшона бугу гуфт ман коршо надорам лирика барои мара таблетка ина хеле гуфт чӣ ба андерам бача андерам ошикӣ мехонам неки ман вес репи тоҷики худаш андера вес репи тоҷики конечно подпольная шуморо чӣ дар телевидение нишон додест мейнстрим фақат барон наёзи исмаила бахашо чора соа тамом дига ҳаматон андерем дига ҳаматон подпольная ягонтата дар телевизор нишон надодестанд ягонтатона дар радио тол надодестанд ҳаматон подпольная ҳаматон андеграундем
даже мандер ма айавал мегуфтам ки ошиқира хондан тонистан дар кора бале ошиқира ози 2 минута трека бировардан ошиқӣ е бача аями я дастқапӣ ту метавонӣ я санета бинависӣ мефаҳмӣ ҳамин дастқапии духтара ту метавонӣ я намуд раскрутит кунӣ ки ошиқи мардона бояд слушатели гӯш кунед оргазм дабе мардона бояд ошиқӣ боша фаҳмидӣ ту ҳамун духтара я намуд комплиментҳое кун ки ҳамун мухлисам гӯш куна блад бага ки ман бояд бирам ман арӯсам бояд нем хеле рафтор кунам вақти шами хапам хеле не худо мара бикуша не хеле не охи худо ҷунта бигира и дар инҷо туғри меоя охи ман намефаҳмам хелера мардак бори ман намефаҳмам ту тректа буброр ки ба худо ятам хел трек конзури бад нехонда тренди бад будӣ ба кошо мерум тайпотам хеле чиз хели припевта ки и бе припева бу додда набояд хеле боша мефаҳмӣ то ошиқи хонди ту мардона бихонам буран ки ҳамун арӯстам гӯш кунам ҳамун трека бля бага пацани ман мардай мефаҳмӣ барои ман трек хондагия на ин ки хай парт уфта ки да бача хай парт уфтаде марда ягон бор пафсага мара оҳо 100% парт уфта ҳами оҳи дили ам соли 2009 буд мара парт уфта брада худо мара бигиша некам ҷамаам хеле кора накардам ман хонда будам трек неки хеле хай рафти машоро гарениум фамилия гӯшке давай о не хеле чиз буд неки ту вақти набояд хеле буд чи барон намехона ошиқӣ чи карлеона хондеста карлеона ман фаҳмондам ки е бача ошиқиам хонди мардона бихонда ошиқира ҳамун трекош амози ошиқӣ бромаста альфа самецки гап да альфа самецки нест ҳеҷ вақт духтара пас назан хаму хита пас назана хита пас назан ҳамин ки ту дар трек духтара пас задӣ ту бидон ки значит мусри хита пас зади чи хита пас задӣ значит натури та мусри братан фамилия ҳартон ҳамун ҷая ҷутон ҳардутон ҷутон ҳамун ҷай набояд хеле боша ҳамин ки ту духтара пас задӣ дар трекин ин уж мумкин неста ту метавонӣ духтара гуфта ки е одам натури хиёнат канӣ но ҳамаш мегзарад тамом инами қадар бакан любой треки карлеона мо нози ошиқиша ягонташ мебахшем барои гапу неста мард вори фаҳмондагия ки наши ё ки ши инами қадар гапа тамом а чизе ки барон кадеста ози ҳама аққуратиш дорам уже барон бизнес дорам барон сум кор кадеста тамом ягон гапи зиёд барон эскобар тамом баронра бояд бар барон выбери хича када барон сум кор кадеста барон прошлый андери хича может быть хат задаги иҷа як хел фақат мешава размишлят када ки мардак соҳиби оилаи фарзандаи зиндаги пеш бурдеста сум кор кадеста кадомит метонен оштон шавад биёвен аму раҳтона аму лазейкатона биёвен бидурен марҳамат бикунед ту ёфтӣ вақте ки ту сар кади ҳами корота ютубу инами видео чиёта ман механдидам ман мегуфтам доди худо ин чиз дар тоҷикистон намешавад бахи дашахати да мезадам ягон пеш намегуфт доди худо хеле хитарак майлванаги дашахати ютуб дашахати батлеро неки ту боварӣ кадӣ ту тов доди ҳами чиза вақт гузашт ман гардан ма ғавс накардам ман омадам гуфтам ки доди худо қанта биза бояд одамои айхезею авлод ки мара нагуфтӣ фтиот ғармие медонӣ ман янамуд гавасакамтахелмиобародар ин русияй гапи хубшам хеле ниткимштари дағалона гапи бачам хид намекунӣ хи разича намекунӣ ози тра таъриф дора тақид хеле баъд айрӯи гапош бояд одамои айхезе ки занг мезанам тира ҳар гап мегуфтам ки блад мора чӣ кадестай номаш чиай айшоти мо сум кор кадестай айшоти шумо сум кор кадестай бо шуморо сум додестай инами хел мардак тонист мардак соҳиби хона шид соҳиби мошин шид оилаша пеш бурдестай бачаш гишина нестай ош шаваша метонем қатиш ҳамкорӣ кунем
сумтон додестай суми майдана додестай то ма вақте ки якум бор фаҳмидам ки ту барои батл 7000 сомон додестай ма хестам гуфтам ки гӯш кунед агар даври мода 2008-9 ҳаме хеле суммон медоданд ма у одама то батл омада намекиштам саперник ман на самом деле у вақт реально у вақт разбор буд у вақт барои гапат отвечат мекани видео набуд гӯшка биёин дарои марам дартон намешкам бачаҳои ҷанубу ғарб ихе набуд на самом деле меомади севера конкретно шу медиданд меомади ҷавоб медодид агар на самом деле ҷавоб медодӣ студияда ям дар студия шиштагӣ яке дар рӯй мешава меоянд не марам задагиям маам задагиям як набуди хеле ки камерара гирон кун ма ози чӣ кунам ози инами мебини 800 кад амо чӣ тема буд дара мешканем хеле мекунем баъди ҳамун инстаграм тавдил кардем баъди ҳамун братам гуфтам биёин ки инстаграм бачаҳо хай форатун инстаграм писаграмтон тавдил кунем оз бояд темаи дигаре мекунем ягон сантехник турбакан не репи тоҷикӣ дани момент мурдагия брат реп дар тоҷикистон реп по ситуация тоҷикистонда репи тоҷикӣ по ситуация и ничего больше братан фора треки одна девка гӯш кунӣ на неделю марамад репи тоҷикӣ бадро гӯш кун ма братан любой треки пешинаи олдскула мемонам ман нагуфтаистам трекои хидмат даже трекои хезаи авлоди пешинара мемонам ман хезаи авлода олдскул ҳеҷ вақт ҳисоб намекунам барои ки новая школа но на скелетах старой школы фаҳмидӣ инамихе хез барои старая школа уважат мекард ку хезера давид надорӣ ма вақти маам сар карда будам ма исмаилда респект рӯй мекардам худ ма ҳисобшам намекунам ки мисол кароли репай но как олдскул барое ки братан саҳми калом любой ҷода тоҷик бача мехондад ягон кас дух накарда буд ки свс бировардагӣ буд трекои тоҷикира калимаи ҳақорат карди бировардагӣ буд анамо ҳақоратиёш цеплят мекард и то узкий круг буд не ки свс и школае ки хезе пайдо шид ма пайдо шидам кома пайдо шид инами треба бигастар ёдамона инами мо биромадем аями школа ма зазори ҷиба ҳисоб намекардам исмаилдам бугум ки респекти ма ҳамо одамда ё ки баха 84 дам баха 84 ма олдскул ҳисоб намекунам олдскул неста баха 84 яке саҳми калон гузоштан ту мара аввал гӯш кун ман ҳамо одама барои чӣ ҳурмат мекунам барое ки як хеле кадре пито мо меҷакидем дар микрофоно дод мезадем стил мекардем блад рифма придумад мекардем панч манч ҳама чира придумад мекардем мебировардем свс исмаил ҳама мезаданда исмаилам бировард не ки баха як уровенда бировард репи тоҷикира ба ҳамун трекои лиричниша ба ҳамун ошикиёш ки мардак дар сари старикса шкамашинами кадарай треки баха рафтаистан хча пазолят ка метуна кам трека гӯш кунам уже да ҳамун речитатив мардуми тоҷик гӯш кард речитатива мефаҳми амо 16 мисраи куплетша уже дровард худша ки без ки ҳамин 16 мисрада нестае ки ма автомат дорам ма ихели маутари не иҷада маъне ҳастае мефаҳми худ чӣ хеле ки инам хеле прозрачни маънеам боша не ки маъне дорам ҳама гӯшиш кардам братан ҳама гӯшиш кардан саҳме ки ӯ гузошта ӯра ягон кас набояд бига ки бале баха ҳишка неста баха як хеле кард ки репи тоҷик да сафина нишон додан репи тоҷика барномао сар шидан дар радио рафта треко да любой старекс да любой мошин репи тоҷикӣ буд репи баха 84 буд баъд уже поколение сар шид трекои баха 84 через треки исмаил ҳаст репи тоҷикӣ до баха 84 братан после фаҳмидӣ анаҷа промежуток аста центр аста репи до баха 84 реп андер буд репа ҳишка намедонистак репа узкий круг гӯш мекарда вақте ки ман бахарам ман ба номи аллоҳ ман намешнохтам соли 2012 буд 13 буд 14
хотя абадашон фит 7 қабат бетон дорам вақтшон машинам бафтам 2012 буд вефа центр да концертиш буд хати ки буд худиш солни буд ма бано мехудо мо рафтестабдем мо мима рафтестабдем эко абада мора занг зад ё дидемш чихели ишид ки мо вефа дромадем гуфт концерта гуфт концерти баха что 11 буд бра может быть 11 ма хато мекунам брат хела сол гузашт ма гуфтам баха что чор кияй ма бано мехудо намедонистам братан ма вақте ки дари вефа центра ҳуй кардам зала дидам талпара дидам то хӯрдам гуфтам и кияй гуфт баха что чора афзал даёта я пацанчики майдак буд афзал буд бах абада буд зеабад буд ма тарафшон то хӯрдам гуфтам ки ёдам гуфтам баха что чор ма гуфтам ман намедонам баха буд яки ма талпара дидам ма гуфтам ничего себе гуфтам ахрини ба вақте ки талпа қатиш баробариш хон трека ма гуфтам ош шава ҳами бача то нест ош шава гуфтам касе ҳамира ҳар гап мега начи худиш мирғай начи худиш ҳеҷ кор карда натониста озиам уравень штай ма ҳозир ки ба худо намедонам че данимаме братан есть до баха что чо есть после баха что чо всё инами қадар гапа ба ҳаминҷа барнома тамом мекунем ки даббади ҳамат задем нои бародармон 10 сол шуда буд хаб буд дигар намегуфт дурунда қабидаг буд дурунда қабидаг набуд ма ирам ҳамана мегуфтам просто озит маҷбур небуд бировардем ливерпула болельщики кунем ситира болельщики накунем ливерпул зура реально зура зур гуфтан ако яр бозиёш тамошо кунем мефаҳмем барои чи ҳамун контрпрессинге доранд хеле ба фикр дар футбол нест ягон кас ғайри ливерпул барои ки бетаб мехапанд